вазъи саломатии сарҳадбони 20 солаи тоҷик Давлатёр Зоиров хуб шудааст. эҳтимол меравад то охири ҳафта аз беморхона ҷавоб шавад. ҳоло дар шӯъбаи осебшиносӣ ва раъдоди беморхонаи шаҳри Исфара бистарӣ мебошад. мегӯяд давоми 5 дақиқаи тирпаронӣ ӯ аз пояш ярадор шуда ба шӯъбаи эҳёи беморхона бистарӣ шуд. ҳоло роҳбарияти беморхонаи клиникавӣ бо табибон барои сиҳатёбии сарбози сарҳадбон тамоми тадбирҳоро андешидаанд. 4 нафар сарбоз будем, 1 нафар афсар ва дар минтақаи пули Офтобрӯ пости сарҳадӣ қарор доштем. соати 8 ба наряди сарҳадӣ баромадем. тақрибан соатҳои 9:20 ба ҳамин ҳодиса дучор шудем. пости ва сарҳадӣ ҳамин 15 рӯз вай мешавад, алиш мешавад. мо меравем ҳамин давоми 1 рӯзда 1 бор ба наряди сарҳадӣ мебароем. гурӯҳи махсусӣ ва герҷе мегирам ба кӯтоҳ карда шуда гурӯҳи ҷустуҷӯӣ разведкавӣ мебароем. як назорат карда мушоҳида карда бо вай мекунем ва ҷои бошишгоҳмон бармегардем. духтур Лоиқ Ҷалолов мегӯяд сарҳадбони тоҷик Давлатёр Зоиров тариқи нақлиёти ёрии таъҷилии тиббӣ ба беморхона оварда шуда баъди 3 рӯзи муолиҷа дар шӯъбаи эҳё ба шӯъбаи осебшиносӣ гузаронда шуд. ҳоло вазъи саломатиаш пурра барқарор шуда захми пояш ки тир зада буд хуб шудааст. санаи 25/04/2020 ба мо яъне ки як сарбозро бо хӯрдани тири отарфишон дар сарҳад оварда ба он дар бевайчи ёрии аввалинро дар ворух расонидан ва бо ёрии таъҷилӣ ба шӯъбаи эҳё оварда расонидан ва баъд аз 2-3 рӯзи табобат дар шӯъбаи эҳё ҳолати бемор қавоатбахш шуда онро ба шӯъбаи осебшиносӣ бистарӣ карданд. бояд қайд кард ки ҳодисаи тирпаронӣ дар ҳудуди деҳаи пули Офтобрӯии ҷамоати деҳоти Ворух соати 10:30 санаи 24 май рух дода буд. чӯпони қирғизистонӣ сарҳадро убур карда ба деҳаи тоҷикнишин мефарояд. сокинони деҳаи пули Офтобрӯя аз чӯпон даъват карданд ки қаламрави деҳаро тарк кунанд. ҷониби қирғиз бошад ба ҷои тарки ин минтақа мағал бардошта ба маҳалли ҳодиса қувваҳои иловагии сарҳадбононро даъват кардааст. мавзеи чарогоҳи пули Офтобрӯи ҷамоати Ворух муноқиша ба вуқӯъ омада тирпаронӣ шудааст. баъд ба мо маълум шуд ки ин як аз дасисаи зиёд дигар чиз нест, барои он ки он мавзеи мо аст, ҳатто баҳсӣ ҳам нест. дар он ҷо чандин сол боз аз даври шӯравӣ ин тараф подабонҳои мо мол мечаронанд, дар он ҷо муваффақатан зиндагӣ мекунанд. бо як чӣ баҳонае чӯпонҳои мо зери лати кӯб қарор мегиранд. вақте ки сарҳадбонои мо ҳозир мешаванд бе огоҳӣ тирпаронӣ мекунанд. қариб ки ҳар ҳафта дераш як моҳ як муноқиша ташкил мекунанд. ин ҳамаш баҳона аст халос. сабаб об баҳона мешавад, роҳ баҳона мешавад, гову мол баҳона мешавад, чарогоҳ баҳона мешавад. лекин сабаби асосии ин ҳамчун ман як кӯҳансолам набошам, 55 сола ҳастам, аз таҷриба медонам ки беш аз иғво ва дасиса дигар ҳеҷ чӣ гуфта мумкин нест. барои он ки онҳо фақат мехоҳанд аз худкунии заминҳои мо ва соҳиб шудан ба сари оби Тоҷикистон. сокини деҳаи Чоркӯҳ Ғафур Ҷураев мегӯяд аслан баҳсу мунозира байни сокинони аҳолинишини тоҷику қирғиз кам ба назар мерасад, аммо шӯрандозии ин ҳама иғвогариҳо сарҳадбонони кишвари ҳамсоя мебошад ки ҳар чизро баҳона пеш оварда муноқиша мекунанд. ҳодисаи рӯзи Иди Рамазон низ аз ҷумлаи чунин баҳонаҳост ки дар натиҷа сарҳадбони мо ярадор гардид, мегӯяд Ғафур Ҷураев. воситаҳои ахбори умум дар бораи қирғизҳо гап мезананд. қирғизҳо инҳо аз қабилаҳои хакасияи соҳилҳои Енисей ба ҳудуди Осияи Миёна омаданд ва ба
мардуми таҳҷоии тоҷик ҳамон давр ҳамчун чӯпон яъне корро фаъолият карданд. То ба наздикӣ ҳамин фаъолият доштанд, то ҳамин як 10 сол пештарам ҳамин чиз фаъолият мекарданд. яъне чорвои тоҷикҳои бонӣ мекарданду онҳо чӣ мекарданд, яъне рӯз мегузаронданд. масъалаҳои муноқишаи марзӣ ҳамасола дар минтақаҳои назди сарҳадии тоҷику қирғиз ба чашм мерасад. зиёд шудани ҳолатҳои фитнаву иғво аз ҷониби сарҳадбонони ҳамсоя кишвар танҳо баҳона аст, ба хотири мардумро ба шӯр андохта заминҳои тоҷиконро соҳиб шудан аст. аз ин рӯ сокинони минтақаҳои сарҳадӣ дар ҳамкории зич бо мақомоти маҳаллӣ ва раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ намегузоранд ки порчаи хоки ватан аз даст равад ва каси бегона соҳибӣ намояд. гузориши Мафнушкур ва Нуриддин Ҳакимов барои барномаи иттилоотии Хабар.